дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии ток-шоу Рости гап даъват мекунем. Ва имрӯз мо дар бораи IT паркҳо суҳбат мекунем, дар бораи технологияҳои нав, дар бораи умуман дастовардҳое ки дар самти хуб идора ва ташкилу таъсиси IT паркҳо ҳастанд ва ҳамчунин дар мавриди татбиқи дастовардҳои замони нав, технологияи навтарин дар соҳаҳои гуногун. Агар ба таърихи IT паркҳо таваҷҷӯҳ кунем, онҳо дар Амрико баъди ҷанги дуюми ҷаҳонӣ пайдо шуданд ва дар яке аз донишгоҳҳо тасаввур кунед ки майдони хеле васеъ дошта ва замини зиёд ва донишгоҳ наметавонист ки замина бифурӯшад ва декан яке аз факултаҳо, факултаи инженерӣ ба хулоса меояд ки биёед ин заминро барои IT паркҳо ба иҷора медиҳем ва ҳам даъват мекардан аз ширкатҳои пешрафта ба хотири ишғол кардани ҷой дар он ҷо ва бурдани фаъолият ва ҳам онҳое ки ин донишгоҳ хатм мекарданд он ҷо метавонистанд таҷриба биомӯзанд, метавонистанд ҷойи кор ҳатто пайдо кунанд. Хулоса таърихи пайдоиши аввалин IT паркҳо ҳамин гуна аст, яъне бисёр ҷолибам ҳаст ва бозам ба ин маънӣ ки яъне як андешаи дурусти истифодаи як қитъаи замин метавонист ки амин гуна ё тавонист ки амин гуна заминаро барои рушди як соҳаи бисёр муҳиме мисли технологияи нав ба миён биёрад. Ва ман мехостам ки яке аз шумо дар оғози ин маҳфил дар мавриди умуман IT паркҳо суҳбат кунем ки чӣ чиз аст амин барои бинандаи мо ки масалан шояд маротибаҳои аввал мешунавад ин мафҳумро. Кадоме аз шумо мехоҳед шарҳ бидиҳед ки чӣ аст IT паркҳо? Чаро бояд онҳо бошанд? Чаро бояд мо онҳоро рушд бидиҳем? IT парк худи мафҳуми технопарк ин фаъолияти инноватсионӣ мебошанд ки ҳамон ҷода субъектҳо як чизеро истеҳсол мекунанд ки ҳамон дар ҳамон кишвар нав мебошад. Аз ҷониби вазори санъати технологияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар таҳрири нав лоиҳаи қонун ҷумҳурӣ дар бораи технопаркҳо бо назардошти таҷрибаи беҳтарини ҷаҳон аз ҷумла Туркия, Грузия, Россия, Аврупо мо лоиҳаи қонуни навро таҳия кардем ва аллакай он дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Дар он чанд намуди фаъолияти технопаркҳо дар назар дошта шудааст. Аз ҷумла яке аз они IT парк мебошад, дуюмаш ин паркҳои индустриалии агросаноатӣ, сеюмаш паркҳои илмии тадқиқотӣ, чорумаш паркҳои индустриалии агросаноатӣ ва ин намуди IT парк яке аз намуди технопарк мешавад ва дар он ҷо ҳамон мутахассисон фаъолият мекунанд ки дар соҳаи технологияи информатсионӣ, коммуникатсионӣ ва барномаҳое ки дар ин самт фаъолият доранд тарҳрезӣ хоҳанд кард. Резидентҳои технопаркҳо метавонанд дар он ҷо ба резидентира гиранд ва дилхоҳ дар куҷой хоҳанд новобаста аз минтақа фаъолияти худашонро баранд. Хуб, Абубакр, ман мебинам ки як меҳмондорам ҳамроҳтон оварден. И ки аст ё чӣ аст? Инҷа бози дастурамал нишон додааст. Use short sentences and simple words and stand close to me. Are you ready? Yes, I'm ready. That's awesome. What do you wish to do? Presentation. What presentation do you want? Интихоб кардем чӣ намуд презентация навор мо мехоҳем интихоб кунем. Other presentations. Great. I'm going to present the company. You can stop me anytime by touching the top of my head. Tajikistan, a land of opportunities. The government of Tajikistan has developed the fourth national strategy for accelerated industrialization. дар бораи Тоҷикистон нақл карда шудааст ки Тоҷикистон чӣ гуна давлат аст ва аз кадом соҳаҳо бисёртар кадом соҳаи саноат бисёртар фаъолият мекунад. ҳозир дар бораи саноати маъдан нақл карда шудааст. агар мо намоишро манъ карданӣ бошем бо болои сараш дастро бароварда ва хомӯш мешавад. Инчун харита мебошад ва бозиҳои ҳар гуна ки метавонд мизоҷ
اینجا با میگوید میتونیم رقص کنیم میتونیم سلفی گیریم مرحمت سلفی Super. I love dancing. Do you prefer rock or pop dance? پاپ دنس Let's move. It's going to pop. Everybody's doing it right just now. Come on, baby, do the commotion. Do you get to like it if you give it a chance now? Come on, baby, do the commotion. When little baby sees that you're doing this, it's easier to learn your ABCs. So come on, do the commotion with me. Oh? خب این یک دانه است از این یا که زیاد است؟ این چند دونه میباشد و ما این رو دوره به دوره مدرنیزاسیا میکنیم تکمیل میدید یعنی بله که. بله من میدونم که خود شما هم در این سهم بسیار موفق هستین و با قریبی در G5 یک لایحه‌ای که شما پیشنهاد کردین موفق هم شد. میخوام شما با صحبت همراه شوین و نظر خود رو بیان کنید تا چه اندازه بسیار مهم است بودن امیگونه پارک ها. Салам алейкум, Бахама. С вашего разрешения я на русском продолжу. Если говорить про компоненты IT-парка вообще, из чего они состоят, это, мне кажется, можно разбить на несколько важных компонентов. В первую очередь, это же все же это образование, потому что без образования, к сожалению, у нас сложно будет развить вообще экосистемный подход, сложно будет сделать какие-то новые стартапы. Следующим это, опять же, при поддержке государства, то, что сейчас, в принципе, инициировали и то, что сейчас выполняется, это предоставление льгот новым стартапам, инновационным стартапам и вообще IT-компаниям, так назовем их. И, значит, третье, это, опять же, может быть какой-то экосистемный подход именно в плане местоположения, расположения, то есть это какое-то помещение, это может быть коворкинги, они тоже являются, их очень много у нас сейчас вот начинает появляться. Один из них у нас очень успешный в рамках, если я не ошибаюсь, государственного бизнес-инкубатора, то есть, опять же, государство вносит свой вклад в развитие экосистемы. Вот. И говорить про необходимость IT-парков, да, это необходимо, но, опять же, не стоит забывать про образовательный компонент, потому что это очень важно, мне кажется, именно в развитии вот именно инновационной экосистемы. И говорить про инновации, инновационные проекты, мне кажется, нужно четкое понимание дать вот тем самым стартаперам, тем самым новым предпринимателям инновационным, что локализация – это тоже инновация. То есть не надо придумывать то, чего нет в мире. Можно взять то, что уже придумано, и локализовать для местного рынка, для того, чтобы облегчить работу местного рынка. Мне кажется, вот на такие моменты вот IT-парк как раз как экосистемный такой инструмент, он должен именно катализировать все это дело и доносить до народа правильную информацию, как развивать и помогать в этом. خب من میخوام که جهانگیر امینجان فهم همراه شوم با صحبت ما دیرکتوری کل فوند رشد اینواسیون و صنعت و من مقصد از تاسیس این فوند چی است؟ از این فوند کیها برخوردار میشوند و کدام لایه‌ها مثلا دستگیری می‌یابند؟ фонди рушди инноватсия ва саноат моҳи августи соли 2020 4 моҳ пеш кори фаъолияти худро шурӯъ намуд. Фонди рушди инноватсия чанд лоиҳа дорад. Лоиҳаи якуме ки мо аллакай сар кардем, шурӯъ кардем 2-3 моҳ пеш бо номи iPark ном дорад, ки дар он ҷо ҳам қисман моделҳои IT-парк ҳаст. Лекин мақсади асосии лоиҳа аз он иборат мебошад ки барои стартапҳои миллӣ пешниҳод намудани шароити мусоид, яъне айни замон мо шароит ба монанди гӯем ҷои кор, миз ва интернет ки ройгон аст ва ба резидентҳои худам мо пешниҳод менамоем. худи ҳозир яке аз мушкилиҳо ин сарбории андоз аст. яъне чие ки мо гуфта истодаем, як замина бояд дошта бошад. Заминаи асосии IT-паркҳо аз аввал ин афзалият додан ба ҳамон нафароне ки дар ин соҳа кор мекунанд. яъне афзалият ин бояд вобаста ба андоз бошад. агар давлатҳои ҳамсоя нигоҳ кунем, назар кунем, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон дур намеравем. ҳамаи онҳо аллакай IT-парк доранд. ва заминаашон ҳамин аст ки бар амун соҳибкорон, яъне фарз кардем нафароне ки корхона мекушоянд, ба онҳо афзалият вобаста ба андоз медиҳанд. агар нигоҳ кунем ба андозҳо, аз соли 2020 мо бо вазорати саноат ва технологияи нав кор карда истодаем ва бо чанд
фондҳои дигар ки баромада буданд вобаста ба IT паркҳо мо хеле як маълумоти муҳимам додем ва Алиф ҳам дар ин самт хеле вклад саҳмҳои худро гузоштагӣ аст бо собиқ муовини вазири рушди саноат ва технологияҳои нав. Дар ҳамон ҷо мо асосан Узбекистонро ҳамчун мисол овардем барои он ки Алиф дар он ҷо ҳаст, намояндагии худро дорад ва мо дидем ки дар тӯли 1-2 сол IT парке ки дар худи Узбекистон кушода шудагӣ аст зиёда аз 400 ширкатҳои нав ҷалб намуд, на танҳо аз Узбекистон балки аз давлатҳои хориҷа. ва ҳоле ҳам мебинем ки мисол дар вақти ҳамин ҷомаи ҷаҳон корҳое ки рафта истоданд, ҳамин чиҳое шуда истоданд, ба Узбекистон бисёртар нафарҳо мераванд барои кор кардан, барое ки ҳамун сатҳи ҳамун заминае ки гузоштагӣ ҳастанд ба онҳо кӯмак мекунад. Мушкилӣ дар он аст ки дар Тоҷикистон мо дорем бисёр ҷавонони лайақатманд ки дар соҳаи аутсорс ва фриланс кор мекунанд ва бисёри онҳо дар ширкатҳое кор мекунанд ки берун аз Тоҷикистон аст ва барои онҳо барои корхона ё ки стартапҳое ки мегем кушоянд як маблағи калонам дар кор аст барои он ки маоше ки мо ба ҳамин намояндагон метем, яъне ба ҳамин мутахассисон метем, маоши хурд нест ва аз баъди пандемия ки шудагӣ аст ва имрӯз ҳама медонанд ки дар ҳамаи ҷаҳон як интернет дошта бошен, як ҷои корӣ дошта бошен, кор карда мешавад ва ба ҳамун маоше ки мо имрӯз пешниҳод мекунем қаноатманд нестанд ва ин боз моро равона месозад ки як бори дигар ҳамун сарбориро нигоҳ кунем, чунки агар дар Узбекистон 8% бошад, ба соли гузашта вақти мо ҳисоб карда будем ва пешниҳод карда будем ба вазорати саноат тақрибан 79% аст. пешниҳодам карда будем ки агар аз рӯи омор бинем ҳозир ҳамон андозҳое ки ҳаст ба фикри ман дар андоз яъне чие ки месупоранд минималӣ аст, хурд аст ва мо бояд асос аз ин рӯ як заминае нигоҳ кунем ки мисол мо метавонем корхонаҳои калон созем, лекин мо наметавонем ҳамаи онро мисол гуфтам дар як ҷо оварда дарс диҳем, яъне дар як ҷо ба онҳо омӯзонем. Барои ин бояд озод бошад, яъне як фазое бошад ки ҳама тавонанд ҳамон корхонаҳои хурдам бошад, стартапҳое ки ҳастанд кушоянд, баъдан дигар корхонаҳое ки метавонанд дастгирӣ кунанд ба монанди дигар фондҳо онҳоро дастгирӣ кунанд. лекин айни замон ҳамин сол агар бибинем сиёсатам пешниҳод карда шуд ва якчанд ҳуҷҷатҳои муайян ва дар баррасӣ карда истодаанд ва агар ҳамин қабул шавад, хеле шуд интизор ҳастем аз соли 2017 агар баррасӣ шавад, қабул шавад, ман фикр мекунам бисёр корхонаҳое ки метавонистанд ҷавононе ки ҳозир дар корхонаҳои хориҷа кор карда истодаанд ҳамин гуна стартапҳо кушоянд. Бисёр идеаҳое ҳаст ки бачаҳои тоҷик дар дигар давлатҳо амалӣ карда истодаанд ва ҳамон фоидае ки мешавад боз дар давлатҳои дигар мешавад. мехоҳам як чизро ёдрас шавам. Чанд рӯз пештар як дӯсти мо гуфт ки як гурӯҳе ки баъди мобилизатсия ба кишвари мо омада буданд аз мутахассисони рус ва онҳое ки дар соҳаи IT бисёр муваффақ буданд, гуфт ки онҳоро бурдан ба Тошканд ва онҳо дар кадом як парки технологӣ фаъолият мекунанд ва гуфтанд ки инҷо маош кам аст. Яъне он чи ки шумо болотар гуфтен, ишора карден ва ман фикр мекунам ки инам як мавзӯест ки сари он бояд фикр кард ки чаро мо натавонем ки масалан як гурӯҳи мутахассисоне ки худашон омаданд вобаста ба ҳолате ки ба миён омад, онҳоро ҷалб кунем ва онҳо ба манфиати кишвари мо хизмат кунанд. Фируз Бакоев, руководитель коммерческого отдела компании «Ливо», IT-компании «Ливо». Мы говорим, что да, нужно создавать инфраструктуру, нужно создавать рабочие места, говорим об образовании, это очень важно, но еще одну вещь, тоже не менее важную, мы упускаем, это позитивного образа в сфере IT, в глазах государства. То есть, если мы говорим об остальных государствах Средней Азии, там Казахстан, Узбекистан, они об этих государствах уже знают более-менее в мире, что эти государства, они сейчас двигаются большими темпами. Немного сейчас Таджикистан уступает в этом направлении, поэтому вот одно из очень важнейших, я считаю, что направлений можно как-то
в сфере медиа, в сфере, там, не знаю, съемок фильмов и так далее, создавать вот этот образ для того, чтобы привлекать, например, инвесторов или очень важно для фриланса, когда люди, работая на аутсорсе, чтобы заказчики доверяли им. Ведь мы говорим о том, что мы должны работать во всем мире. И заказчики должны нам доверять. Но если они не знают, насколько мы качественно это делаем, насколько мы можем предоставлять свои услуги, вопрос доверия встает очень жестко. Махсушон Ниматов, маълими донишгоҳи технологии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо Вазорати саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон мо чандин лоиҳаҳоро пешниҳод кардем. Мехостем ки дар бобатшон камтар суҳбат кунем. Мо метавонем моддаҳое бисозем ё ки создать материалы, которые будут чувствительны к внешним факторам, таким как температура, механические напряжения, small magnetic fields, яъне ки майдонҳои магнитии бениҳоят хурд. ва дар асоси инҳо мо метавонем дар чандин соҳа кӯмаки худамон расем. Дар сохтмон, дар тиб разработали миниатюрные сенсоры, которые можно внедрить в зубных имплантах для того, чтобы определить локальную температуру. Если у вас есть такой имплант, мы внутри него включаем наши сенсоры, и когда у вас начинается процесс либо зарождения кисты, либо зарождения процесс гноения, то изменяется температура. А эти датчики, они беспроводные, они передают информацию непосредственно на телефон или смарт-часы. Самые последние наши разработки — это создание магнитных датчиков, которые работают в области пика Тесла. Это аппарат МРТ, каждый, наверное, знает, что такое аппарат МРТ. Мы когда используем аппарат МРТ, там в качестве сенсорного элемента используется squid датчик. Они работают в температуре жидкого гелия. Мы предлагаем наши датчики, это аморфные ферромагнитные микропровода, они толщиной уступают наши волоса в 10 раз. Мы применяем данные провода для того, чтобы измерить чрезвычайно низкие напряженные магнитные поля. Нам уже удалось несколько раз измерить в пределах нанотесла, это уже близко. После нано уже пика будет, потому что МРТ работает на пика Тесла. Что нам нужно для того, чтобы сделать такие датчики здесь, в Таджикистане? Естественно, для каждого исследования нужны лабораторные стенды. ман устоди донишгоҳи мисис ҳастам. Ба мо маъмул шудааст ки мошинҳои электромобил ворид кардан дар кор, лекин дар оянда имконият бошад дар назди IT паркҳо бошад ёки дар назди мисол вазорати саноат бошад, чунин марказҳо, яъне ки лабораторияҳо ҷудо кунем барои коркар, ресайлинг, переработка литиони аккумулятор. Барои чи лозим аст? Барои ин ки хоҳе нахоҳе пас аз мисол 7-8 сол пас ҳама ин батареяҳои ки аккумуляторе ки шумо мегиред аз кор мебаранд. Барои ҳифзи муҳит якумаш, дуюмаш барои фоида. Катнутои материал меган, адоди материалшо агар шумо дар ҳамон сатҳи, яъне ки поёни танҳо механически дробление меган, агар шумо ҳава гиреду фурӯшем бар дигар ҷо. Инам як фоидаи муҳит барои чи аст? Барои иқтисодиёт аст ва барои пешгирии ояндаи аз зараррасонии муҳити атроф. стратегияи миллии вобаста ба рушди иқтисоди сабз қабул шуд ва таздиқ гардид ва яке аз бандҳои нақшачорабии он стратегия ҳамин пешниҳоди шумо аст ки коркарди маҳсулотое ки аллакай истифода бурда шуда ҳам дар соҳаи мошинсозӣ, ҳам дар соҳаҳои хӯрокворӣ, ҳам дар соҳаи масъулияти сохтмон ва дигар соҳаҳои соҳавии саноат мебошад. Ташаккур мегӯям, охир ҳамин пешниҳоди сар вақте буд ва ҷавобам дуруст буд. Ва ман мехоҳам ки дар мавриди пешниҳоди коршиноси дигаре мо бигӯем дар мавриди андозҳо. Худи вазоратхона ба ҳукумати кишвар дар мавриди камакак коҳиш додани андозҳо ё камакак имтиёзҳои иловагӣ барои ҳамин самт иқдом кардааст ё чизе пешниҳод доред шумо? Шумо медонед, аз январи соли 2022 кодекси андози нав дар таҳрир мавриди амал қарор дорад ва дар он ҷо яке аз бобҳояши фаъолияти инноватсионӣ мебошад ва дар он субъектҳои фаъолияти инноватсионӣ аз ҳама намуди андозҳо озод карда мешавад аз беғарзи андози аз даромади шахсони воқеӣ ва андози иҷтимоӣ. мо таҳлил карда баромадем бо ширкатҳои бо бахши махсус аз ҷумла бо Алиф, бо Илмхона,
бо дигар корхонаҳои саноатӣ ва аз ҷумла бо ассотсиатсиҳое ки дар Федератсияи Россия Корея қарор доранд, ин андозҳое ки дар он ҷо қарор доранд олам кам мебошанд ва мо чикор кардем лоиҳаи қарори нав дар бораи ворид намудани тағйири лоиҳа ба кодекси андоз таҳия кардем лоиҳаи навро ва ин лоиҳаи нав ба вазорати молия пешниҳод карда шуд ва чунки вазорати молия ҳамчун сиёсати андозро пеш мебарад, вазорати молия метавонад пешниҳод кунад ки ҳамин андозо қабул карда гарданд ё не. Ва ҳозир ин лоиҳаи мазкур дар баррасии вазорати молия қарор дорад ва ман бовар дорам ки ҳамон андозҳое ки ҳозир ҳастанд инҳорам кам карда мешаванд ва вазорати молия қобили дастгирӣ шуморид ва мумкин ҳамин ояндаи наздик лоиҳаи навро қабул кунанд ва дар кодекси нав, дар тахрири нав ҳамин субъектҳое ки фаъолияти инноватсионӣ мебаранд ҳамин андозаро истифода баранд барои фаъолияти худашон. Ташаккур мегӯям Усмон ҷон Маромад. чиро қатъ кардани ҳастам. Оз мо дар бораи ҳама фикрҳои нав, дар бораи фикрҳое ки гуфта истодем дар оянда чӣ хел мешавад ва ҳама инам чӣ хел як бор дигар қатъ мекунам, замина бояд дошта бошанд ва ҳамаи чиҳое ки коркард мешавад, дигар мешавад, маблағҳои калон дар кор аст ва инро ҳам хел яъне ҳам тузар кардан намешавад. Барои ин бо як бор дигар мегӯям дар бораи андоз ва дар масъалае ки ҳозир гуфтам дар кодексе ки аз январи соли 2022 рафта истодааст, дар он ҷо боб дар бораи IT паркҳо ҳаст, аммо дар он ҷо дар бораи андозҳо қариб ки бигем гуфта шудагӣ нест. Чеки пешниҳод карда бидем ҳоло амал накарда истоданд, камтар дуруст мекунам ва баъд аз ин бо қарори ҳукумат вақте ки пешниҳод карданд ки андозҳое ки ҳаст аз сар дида баромадан дар кор аст, вақте мо як бор дигар дида баромадем ва пешниҳод кардем аз давлатҳои ҳамсоя нигоҳ карда дар баррасӣ қарор дорад. Баъд аз он боз як бор дигар пешниҳод шуд ки мо бояд аз давлатҳои ҳамсоя беҳтар кунем ҳамон фазое ки дар Тоҷикистон аст, барои он ки мо як чанд соқафо ҳастем ва барои мо як баунс талчок, яъне дар кор аст ки мо дар ҳамон рақобате ки дар мубайни давлатҳо ҳаст бояд бошем ва дар ин бобат ҳамаи андозҳое ки буданд пешниҳод кардем ки дар он ҷо аз мо тақрибан 7% ташкил медиҳад ҳамаи сарборӣ, лекин тақрибан 6 моҳ мешавад дар баррасӣ ҳаст. Умедворем ки қабул мешавад ва мо бояд чиро ба назар гирем ки вақте ки мо IT парк мегӯем ва дигар соҳаҳое ки вай паҳлӯ мегирад, саноати дигар самтҳо, худи IT яъне ба мо хеле арзонтар мешавад барои он ки мо аллакай ҷавононе дорем ки дар ин кор машғул ҳастанд, мо танҳо бояд як фазое кунем ки онҳоро ҷамъ кунем ва дар ин ҷо маблағҳои калон сарф кардан дар кор нест. Ба монанди пешниҳод карда будем ки дар кор нест ягон корхонаи калон сохтан, мо бояд ҳамон сиёсат ва ҳуҷҷатҳои лозимае ки ҳаст қабул кунем, дар он ҷо ҳамон андозҳое ки пешниҳод мешавад қабул шавад аз тарафи ҳукумат ва баъдан де юро аллакай мо дорем ҳуҷҷатҳое ки ҳамин корҳоро яъне чӣ мекунад, назорат мекунад. Баъд аз ин як комиссия ташкил шавад ки чӣ хеле фонд анкета ҳаст нигоҳ мекунанд, дар ҳамон ҷо мисли ҳамин корхонаҳое ки аллакай ҳаст ва барои онҳо ҳамхел афзалият дода шавад ва баъдан яъне ин корхонаҳо аллакай кор кардан мегиранд бо тарзи наве ки кодекс пешниҳод мешавад. баъдан мешавад коворкинг, нетворкинг дигар сохта, яъне маблағ, барои ки маблағ ҷалб кардан дар кор аст, баъдан мешавад сохта, баъдан мешавад стратегия дар сатҳи давлат, дар сатҳи ҳукумат пешниҳод шавад, чун дар Ӯзбекистон ки ҳатто аз синни хурдсолӣ аллакай яъне дар мактаб пешниҳод шудагӣ аст ки чӣ қадар бояд мактабҳо бояд тайёр шавад ҳамон барномасозон, баъд аз вақти онҳо синфи 11-ро тамом мекунанд дар донишгоҳ чӣ қадар бояд тамом кунанд, яъне тақрибан там дар он ҷо 2 миллион нишон дода шудааст ва баъд аз тамом кардани донишгоҳ бояд ин нафарҳо дар соҳаҳои махсус равона карда мешаванд ки тақрибан 100 000 нафар. вақте ки мо барномасоз мегӯем, ин барномасозҳо як сатҳи муайян доранд, ҳастанд, яъне ҳар як молик аст як качество дорад, правилно, агар дуруст бошад. дар ҳамин ҷо ҳам барномасозҳо мешаванд мутахассисои нав, мутахассисои хурд, миёна ва калон. барои ҳамин мо бояд ҳамин нафароне ки ҳозир дар Тоҷикистон дорем чунин стратегия қабул кунем ва дар ҳатто на танҳо дар сатҳи IT парк ва корхонаҳое ки мешаванд, балки ҳолам дарунтар равем, чуқуртар равем, аз поён сар кунем. чунин корхонаҳое ки ҳозир кор мекунанд, илмхона, алиф технология, алиф академия, ино ангушумор ҳастанд, яъне бо инҳо пеш рафтан ман фикр намекунам зуд мешавад. барои ҳамин стратегия ки гуфтам як, дуюм чие ки мо дар андоз гуфтем 2 ва умуман фикр кардан барои осон ба даст овардани чунин натиҷаҳо,
чунки мо аллакай бисёр як экспириенс, як таҷрибаи муайян дорем, бисёр нафарони нишастагӣ ҳастанд ки дар ин бора дар ин бобат мефаҳманд ва бисёр мутахассисон дар Тоҷикистон дорем ки онҳоро метавонем ҷалб кунем ва дар асоси ҳамин мо бояд яъне интизор нашуда IT парк сохтан, балки де юро ҳамон ҳуҷҷатҳоро қабул кунем ва экстраординарӣ гуфтанд ки на танҳо дар дорини IT парк балки берун аз он бояд фаъолият кунанд, чунин корро ба роҳ монем, чунки дар Бадахшон, Кулоб, Хатлону Хуҷанд наметавонем ҳамаро дар як ҷо ҷамъ кунем. Ва чунин ман фикр мекунам метавонем зудтар натиҷаро ба даст орем ва боварии инвесторон ки дар сармоягузороне ки дар хориҷа ҳастанд, соли гузашта ман иштирок мекардам, вақте ки савол метиҳанд Тоҷикистон намоянда ки ман будам, гуфтанд шумо дорем чунин муфтем дар баррасӣ аз корро бурда истодаем ва бисёр сармоягузорон аҳамият додам дар Узбекистон, Қазоқистон хеле дар онҷо казҳаб доранд ки яке аз калонтарин IT паркҳо дар Осиёи Миёна ба шумор меравад. Ба онҳо яъне бисёртар таваҷҷӯҳ кардан, ба мо низ навистанд, як ду се сармоягузор ба онҳо гап задем. Вақте ки шароите ки дар Тоҷикистон, шароите ки ҳозир мо дорем, ба онҳо гуфтам, яъне кардам, онҳо дигар нанавистанд. Яъне ин аз он гоҳӣ медиҳад ки ҳамун шароите ки дар дигар ҷоҳо ҳаст, мо бояд ба он расем. боз як чизи дигарро қайд мекунам ки баромосозоне ки ин рӯз мо тайёр карда истодаем, корхонаое ки як бор дигар қайд кардам пештар, мо метавонем онҳоро аз ҳамун мутахассиси хурд ба мутахассиси калон барем, лекин агар ҳамун шароити мусоид набошанд, онҳо мераванд дар дигар давлатҳо кор мекунанд. Чун бо як бор дигар мегӯянд маоше ки мо имрӯз метавонем хеле хурд ҳастанд, маоше ки ёзи мо пешниҳод карда истем, агар дар ҷомаи ҷаҳон бинем маошҳо там хеле хурд ҳастанд ва барои ин мо бояд ҳам як дастгирӣ аз тарафи давлат шавад, аз тарафи ҳукумат шавад ва аз тарафи ҳамун кодекси андоз. Баъд боварӣ дорам ки мо метавонем ба ҳамон чое ки пешниҳод кардем, ба чое ки қайд кардед, метавонем ба онҳо расем. саволи дигари ман медонед чи аст? Ин аст ки то кадом андоза мо имрӯз дар тайёр кардани мутахассисон муваффақ ҳастем, дар ҳоле ки ҳама дар бораи тиҷорату бизнесу дар бораи савдо суҳбат мекунад. چی قدر یعنی که یک چند فایز مردم ما با این سمت توجه دارن و میخوان در این سمت متخصص شون؟ یکی از سمت‌هایی که پیش برده ایستادیم و یکی از سمت‌هایی که گفتیم ساحه آموزاندن جوانان در ساحه آیتی تکنولوژی در دو سه سال اخیر دیده ایستادیم که بسیار جوانان در این ساحه شوق زیاد دارند و حتی تیار هستند که یک مبلغ معین دهند برای آموختن برنامه‌سازی. در تاجیکستان یک بار میتونم قید کنم که 60% زیاد 60% این جوانان هستند و برای آیتی پارک این یک افضلیت است که ما میتونیم استفاده بریم. حاضر یک بار دیگر میگم انگشت شمار همون کارخانه‌ای که علم خانه، الف اکادمی، الف تکنولوژیا و کارخانه‌های آیتی، کارخانه‌های به مانند لیوا هستند که در آنجا کار میکنند. لیکن همین چیزی که ما پیشنهاد میکنیم ما نمیتونیم یک حجمی کلان ما گیریم، یعنی ما نمیتونیم تام 10,000 نفر 20,000 نفر رو آموزانیم، یعنی همون ریسورس همون چیزی که ما داریم محدود هستند و چنین برای این رو ما باید پیشتر بریم. برای این با یک بولیگر که هم آیتی پارک بزنیم. خب من از نماینده وزارت صنعت و تکنولوژی نو میخوام ابوبکر شما با این سوال من جواب بدید که من در چند سال اخیر برای مثال یک 10 سال اخیر اگر بگیریم مثلا از زمان قبول قانون چه اختصاصای نو در مؤسساتی که مثلا زیر سرپرستی گویم وزارت شما است چه اختصاصای نو پیدا شدن و آیا از روی معلوماتی که شما دارین با واسطه مرکزهای تستی بچهای ما با این اختصاصات توجه دارند؟ дуруст қайд кард ки мо бояд замина гузорем, яъне ки аз мактаб оғоз карда ҳамин фанҳое ки дар соҳаи тик мо мутахассисон тайёр кунем ва вобаста ба ин роҳбарияти вазорати санъат ва технологияи Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии зертобаи вазорат факултетҳои нав аз қабили факултети зеҳни сунӣ ва технологияи коммуникатсионӣ, факултетҳои барномасозӣ طبق سفارش روبریت در همین فاکولته‌های مؤسسه تعلیم زیرتوبه الکای تأسیس داده شد 2 سال پیش و آنها الکای دانشجویان در آنجا فعالیت میکنند و میخوانند و ما در مورد آموزش متخصصان در سمت ذهن سنی در سوی ذهن سنی با متخصصان جمهوری کره سازشنامه بندیم از با دانشگاه اسیستی دانشگاه سئول ما چیکار کردیم؟ ما گفتیم که ما متخصص نداریم، این ساحه برای تاجیکستان نو است، این فاکولته برای تاجیکستان نو است، با ما آمادن متخصصان ضرور میباشد و طبق این سازشنامه ما آنلاین کورس‌ها رو در همین دانشگاهی که تحت زیرتابه وزارت است به راه ماندیم و در دوام 6 ماه
бо истифода аз интернет ва таҷҳизотое ки ба онҳо дода шуд дар он донишгоҳ, ҳам донишҷӯён, ҳам муаллимон ва дигар мутахассисон пайваст шуда, ҳамон мутахассисони Корея якум марҳилаи студентҳоро ва мутахассисонро тайёр кард. Ва намин моҳи августи соли ҷорӣ 17 нафар соҳиби сертификати ҳамон донишгоҳ гаштанд. Ва мо аллакай якум марҳила ҳаминро гузоштем ва аллакай мутахассисоне дорем ки чуноне ки нақай кардан барномахсус ҳар намуд мешавад. Junior, senior, middle developer мешавад ва инҳо аллакай дар марҳилаи junior метавонем инҳоро бигем ки омода ҳастанд. Ё чӣ кор мекунанд? Ё намин machine learning мегӯянд, таҳлили маълумотҳои бисёр ҳаҷма аллакай мефаҳманд. Ва мо давом доданем курсҳоро ба марҳилаи дуюм гирифтанем ки аллакай ин марҳила бисёртар ба практика таваҷҷӯҳ дорад. Яъне ки мутахассисон бо ҳамон мутахассисони Ҷумҳурии Корея ба ҳамин мутахассисони мо аллакай практически задачаҳоро медиҳем ки онҷода ҳал кунанд ки бисёр компанияҳои бисёр ҳаҷми транснационални компанияҳо ба мисоли Facebook, Google ино аллакай ҳамашон ҳамин моделҳоро истифода мебаранд, моделҳои заҳнисонира ва инҳоро ҳам аллакай ба ҳамин моделҳо истифода бурда бояд таҳлил кунанд ки чӣ хел модели равани ҳамон алгоритми ки онҳо истифода бурдан пешниҳод мекунанд. Ин дуюм марҳила аст. Соли ҳамин январ аллакай ин марҳиларо мо оғоз менамоем ва ҳам боварӣ дорам ки баъд аз 5-6 сол аллакай аз ин донишгоҳи зертобе мутахассисон мебароянд ки онҳо мутахассисон дар соҳаи пешрафти технологияи коммуникатсион мебошанд. Яъне ки мутахассиси заҳнисонӣ мутахассисон мебошанд ки баландтарин маош мегиранд дар тамоми ҷаҳон. махсус мутахассисоне ки дар соҳаи заҳнисонӣ мебошанд. Бале, беҳтарин. Хуб, ман мехоҳам фарзонам ба суҳбати мо ҳамроҳ шаванд. Ман медонам ки шумо ҳам дар самти тайёр кардани мутахассисон нақш дорен, саҳм дорен, баъзе барномаро пиёда мекунен. Хуб, умуман тарзи тайёр кардани мутахассисон ё омӯзондани онҳо дар илмхона чӣ хел сурат мегирад? Чӣ бартариҳо дорад ва чӣ имтиёзҳоро барои онҳое ки таваҷҷӯҳ мекунанд, меоянд, онҳо соҳиб мешаванд? На самом деле это очень важная тема, и Илмхона занимается вплотную уже этим около 4 лет, и за все 4 года мы были способны всего лишь, если говорить глобально, да, всего лишь 1000 человек обучить и 100 из них трудоустроить. Это является нашей главной целью. Но хотела бы отметить о том, что сейчас на нашем рынке образовался вот такой немножко пробел между вузами и такими краткосрочными курсами, которые мы предоставляем. Это нехватка именно фундаментальных знаний, потому что когда мы говорим о уровне начинающем или среднем уровне, то зачастую молодежь не обладает базовыми навыками. Поэтому со своей стороны мы предоставляем такие краткосрочные углубленные курсы, которые способны дать тебе актуальные навыки для того, чтобы уже начиная от 4 до 6 месяцев ты получаешь такие знания, которые помогают тебе трудоустроиться. Например, мы сейчас занимаемся вплотную образованием в сфере IT и дизайна. То есть это Android-разработка, это веб-разработка, графический дизайн, UX, UI-дизайн. И на самом деле проблема тоже стоит остро, потому что мы имеем дело с такой большой статистикой, как 41% нашей молодежи, они являются нетрудоустроенными, и они нигде не образовываются. Поэтому мы стараемся именно охватить вот этот сегмент нашей молодежи, который и постоянно стараемся популяризировать IT и образование среди молодежи так, чтобы этот стереотип, он исчез, и чтобы все больше и больше молодежи именно смотрели в этом направлении, и чтобы ушел, когда я говорю о стереотипе, это вот низкоквалифицированные трудовые иммигранты, да? А на самом деле это не сложно, это легко, и каждый из нас может это сделать, и те сроки, о которых мы говорим, мне кажется, они очень маленькие, если мы говорим об каких-то вузах, и которые ты 4 года своей жизни, грубо говоря, посвящаешь какой-то профессии, а в конечном итоге это устроиться на место работы очень сложно. Салом алейкум, ман Саидов Суроб, мутахассиси хурди зеҳни сунъӣ дар ширкати Zipl AI, ширкати ватанӣ. Ширкати мо ҳозир дар ҳамин самти зеҳни сунъӣ на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз Тоҷикистон, дар Узбекистон, дар Қазоқистон ҳам
бонкҳо ва дигар ширкатҳо ҳамкорӣ карда истодааст. Ин дар самти системаи бонкӣ, дар самти телекоммуникатсия, яъне мо продуктҳое месозем, ки дар асоси ҳамун алгоритмҳои зеҳни сунъӣ сохта шудаанд ва ба ҳамун процесси кории ширкатҳо як суръати нав медиҳанд ва ба ҳамун мардум барои боз ҳам проблемаи ҳамун мардума ҳал кардан боз як гӯем кӯмак мерасонад. Айни ҳол ширкати Zipl дар ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд продуктҳо дорад дар асоси ҳамин алгоритмҳои зеҳни сунъӣ. Ин яке аз продуктҳое ки ҳозир мо бисёр ҳам сахт кор карда истодаем. Ин онлайн банкинг ё худ одам агар хоҳад барои кредит гирифтан бе рафтан ба бонк метавонад ки даромада ба сайти ба сомонаи ayon.tg даромада ҳамун маълумотҳои худро ворид карда ва ҳамун алгоритмҳое ки мо сохтаем ба ҳамин шахс ҷавоб диҳад ки кадом бонк ба шумо кредит дода метавонад. И ҳамун шахс интихоб кунад кадом бонк бо кадом фоиз ба ӯ қарз медиҳад ва интихоб карда бонк ба ӯ занг зада одам бе рафтан ба бонк аллакай метавонад кредит гирад. Ин як аз продуктҳое мебошад ки айни ҳол бисёр ҳам мо тараққӣ дода истодаем ва дигар продуктҳо ҳам дар соҳаи телекоммуникатсия, дар соҳаи гӯем дар чанд соҳаҳо ва асосан продукти асосие ки ҳозир ширкати мо кор карда истодааст, ин ҳамин кредитни скоринг мебошад, ки ҳамун бонкҳо метавонанд ба фаҳманд ки ҳамин шахсият чанд қадар метавонад ҳамин кредитро диҳад. Очень, на самом деле, актуальная тема. Как я и говорил, мне кажется, основной фокус нужно делать именно на образование. Послушав комментарии коллег, первое, что бы хотел прокомментировать, да, у нас в университетах есть факультеты, у нас есть направления, есть студенты, они обучаются, но насколько их, так скажем, программа и знания актуальны на сегодняшний момент, я до сих пор не понимаю, зачем они учат то, что сейчас не нужно уже. То есть это первая проблема. Вторая проблема, мы как раз в рамках ассоциации, так скажем, общались с университетами. Когда я у них спрашивал, зачем вы учите тем профессиям, которые сейчас не нужны и которые, по сути, усложняют. То есть наоборот, удама дилишкастамекна. Вот. Они говорят, у нас такая программа утвержденная, да. К сожалению, надо IT — это та сфера, которую программа должна быть каждый год обновлена. То есть это та сфера, которую нельзя на 10 лет вперед прописать, что как математика 2 × 2 = 4. Нет, к сожалению, это так не работает. Каждый год нужно модернизировать программу. И касательно курсов, если говорить краткосрочных, да, краткосрочные курсы хороши, но опять же итог, финальный результат, к сожалению, очень малое количество выходит оттуда специалистов. Поэтому про пробел, про который говорила Фарзона, я бы, наверное, такую свою точку зрения добавил бы, что пробел нужно, наверное, дополнять именно профессиональным образованием. То есть у нас должны быть те же самые, которые во время Союза ПТУ были. Сейчас, к сожалению, у них рейтинг совсем нулевой, потому что ПТУшники, они не считаются, грубо говоря, полноценными дипломантами, так скажем. Но если мы бы сделали побольше технических, именно профессиональных учреждений учебных, мне кажется, это могло помочь. После чего, даст диплом, опять же, ученику. И, опять же, можно это для того, чтобы это было более качественно, мне кажется, это вполне возможно сделать ГЧП, то есть это государственное частное партнерство, чтобы совместно с государством этим занимался частный сектор. То есть частный сектор будет заинтересован готовить именно тех специалистов, которые ему нужны.
И с точки зрения, если мирового тренда брать, у нас сегодняшняя тема — это IT-экспорт Таджикистана, возможности IT-экспорта Таджикистана. Мы выходили на несколько больших компаний, это Google, Яндекс и так далее. То есть они готовы рассматривать Таджикистан как страну с IT-потенциалом, так скажем, специалистами, но для этого необходима критическая масса программистов. То есть мы должны выходить туда с предложением, что вот у меня есть 2000 программистов, готовы делать для вас проекты, дайте нам проекты. То есть они готовы на это идти, но они говорят, что мы должны проверить количество и качество ваших программистов. То есть вот это очень важный вопрос. Сейчас, Фирузджон, я все закончу, потом это. Качество и количество, да, это с точки зрения образования. И опять же мы сейчас ведем переговоры и изучаем рынок, который у нас в соседних странах, в Европе происходит. То есть мы ведем переговоры с учебными заведениями, которые могут это профессионально подготавливать кадры. Это вот такие франшизы, наверное, ну, кто обучением занимается, это Эколь 42, это Эду 01, это Яндекс Академия, это ЕПАМ Академия. То есть вот мы со всеми ими сейчас ведем переговоры для того, чтобы взять, грубо говоря, опять же, не надо придумывать велосипед, нужно взять просто то, что есть, и локализовать для Таджикистана. И еще одно добавление. Вот вы все сказали, что нужно популяризировать со школ. Да? Я не соглашусь, нужно популяризировать с садиков и нужно популяризировать у родителей. Потому что родители, они с детства прививают человеку, кем он должен стать. И хочешь, не хочешь, ребенок начинает об этом думать. Вот тот же самый рабочий, которые трудовые мигранты, которые у нас уезжают, он видит просто, что происходит. И то, что ему говорят, что это круто, ты там зарабатываешь деньги, мне кажется, нужно именно войти. Израиль для информации пошел именно по такому пути, то есть он пошел в университет, он пошел в школу, он пошел в садики, он пошел к родителям. И начали развивать это еще лет 20 назад. И вот как мы сейчас знаем, что израильские айтишники, они самые крутые сейчас, по сути, считаются. Особенно с точки зрения cyber security, у них очень все передовые эти. Поэтому вот такие вот мысли есть, которые, опять же, повторюсь, что без поддержки государства нельзя это реализовать. Это должно быть в партнерстве. Частный сектор готов идти вот на такие проекты и готовить этих специалистов. Беҳтарин. Хуб, оли ман мехостам ки шумо вобаста ба назари Масрур андешотонро баён кунед. То чӣ андоза андешаи Масрур барои шумо мувофиқ буд? Яъне ки дар мавриди такмил додани барномаи таълимӣ ва дар мавриди омӯзондани он ихтисосҳо, касбҳое ки аслан лозим нестанд, масалан дар мисли син чӣ тавр ба роҳ монда шудааст? яке аз калонтарин мушкилои донишҷӯё дар он аст ки дар дарс мебиёянд 1 соат мехонанд, хоб компютер дарсашо метин, хона меравад, компютер надорад. Оё ҳаст ягон фонде ки ба донишҷӯён ҳадди ақал қарзи бефоиз барои харидани ноутбук ёки компютер диҳад. Вай ба 1 соате ки дар дарс мехонад, ҳеҷ вақт специалист намешавад. Ҳамаи мо медонем, агар ҳар як дарсе ки дар мактаб мегузорад, донишҷӯ бояд 4 соат дар хона кор кунад бар сари он. Дар ҳолате ки ӯ меравад, дар хона компютер надорад, ба дафтар нашавад ки айтишник шудаанд. Янда ё банда говорят, тот человек, который хочет. мо ҳама ҷиҳатмонат чиқил мекунем дар агар душам бера фикр кунем, лекин бар атрофа ба назар намегирем. Мисол деҳот вайд сар мисол саҳро меравад, кор мекунад, ёки мактабро медонем мутахассис нест, ёки аз ҷиҳати набудани барқ. Вояшо чӣ кор мекунем? Мушкили асосӣ. Дуюмаш ки мушкили асосӣ, хай мутахассис тайёр шуд, дар куҷо кор мекунад? Як 3-4 компаниҳое ки ин фирмаҳои дар Душанбе аст кор мекунад. Боқӣ мондаш чӣ? Боқӣ мондаш маҷбур мешавад, як агар мутахассис нақс бошад, ҳеҷ вақт дар ин маош кор намекунад. Албатта, яки албатта мо мутахассисони сифат ҳаст, нест, лекин ояндаша фикр кунад. Бештари онҳо ман фикри ақидаи ман ҳамин аст ки агар ман бисёр деҳотҳо рафта ки дар онҷо нишаста шуданд, онҳо завқ доранд, албатта мехоҳанд, лекин имконият надоранд. Бештари онҳо ҳаст ҳо яъне инфиродҳое аст ки мехоҳад кӯшиш дорад ва дилхоҳ мекунад, лекин бояд дигар ҷиҳатҳоша ба назар гирем ки мехоҳад намехоҳӣ, ту бояд саҳарӣ бояд чӣ кор кунӣ? 1 гектар замина побел кунӣ, гол мо кунӣ. Инашам бояд бо назар кунем. ёке шахсоне ҳаст ки дар онҷо имконияти мисол ба мактабҳои мо мактабҳои хусусӣ хеле бисёр дорем.
ано мақтахҳои хусусӣ ояндааш чӣ мешавад? ҳеҷ говард дар инҷа наместад. ҳамаи мақтахҳои хусусие ки пулаки аст, ҳамаи онҳо албатта хориҷа мераванд. ё ки бигӯянд ки ҳамкорӣ бо ягон ширкатҳои хориҷа, як бояд стандарти ягон бояд намедонам ягон намунаи мактаб бисозем ки барои ҳама новбаста аз миқдори кисааш дастрас бошад. яне ки марди деҳқон аст ва марди бояд шароити мусоид барои ҳама бошад. аз ҳамун саде ки акам гуфтанд. ин набошад, ҳеҷ гоҳ мо пеш намеравем. ман мехостам дар доираи се мавзӯъ кӯтоҳ гап занам. Якум мавзӯи ман дар фикри ман буд вобаста ба заминаи меъёрии ҳуқуқӣ, бинобар он ки аллакай дар доираи сатҳи дониш дар технологияи иттилоотӣ сар кардем, аз амин сар мекунам. бениҳоят дуруст ҳама қайд карданд, ҳамаи мо дарк мекунем ки дониш гӯем аз кӯдакистон бояд пешниҳод карда шавад ва дар ин ҷо на фақат дониши гӯем ҳам кӯдаку ҳам падар модара гуфтанд, дар ин ҷо ҷомеа ҳам бояд гӯем дар ин ҷо нақши калонро бозӣ мекунад. агар як дақиқа фикр кунем, ҳама он барномасозое ки мо тайёр карда истодем, алиф академия ҳаст, дар имрхона ҳаст, дар ливо ҳам як бахши таҳсилотӣ дорад. мақсади мо гӯем ҳамун конечный продуктум аз чӣ аст? яъне ки мо бояд ҳамун дониши малакае ки ба он барномасозомон пешниҳод кардем ва омӯзондем, чӣ бояд кард, бояд натиҷаи онҳо аз чӣ аст. ва мо бармехӯрем бар он гӯем дилемае ки бояд он чизро мо бифурӯшем ё дар дохили кишвар ё дар хориҷа. мавзӯи мо ки IT экспорт ҳаст, бениҳоят муҳим аст ки мо дар дунё бисёр бениҳоят шумораи бисёри барномасозо ҳастанд, ҳам аз ҷиҳати шумора, ҳам аз ҷиҳати гӯем сифат аз мо бисёртар пеш рафта ҳастанд. лекин мо бояд сатҳи он донишро ба он барномасозо ва он ҷавононе ки мехоҳанд барномасоз шаванд ба он дараҷае тиҳем ки рақобатпазир шавем дар бозори гӯем ҷаҳонӣ. айни замон чӣ хеле ки мана бародар гуфтанд, аз ширкатҳои калон ҳам талабот ҳаст, лекин ва ё ҳам критерияи худро доранд вобаста ба шумора ва он сатҳи дониш ва сатҳи сифате ки ба онҳо лозим аст. вобаста ба ин дар як ҷо хонда будам, як гӯем ассесмент шуда буд, дар дунё гӯем бозори арзиши бозори IT аутсорс ба зиёда аз $500 миллиард арзёбӣ шудааст ва ҳарсола зиёд шуда истодааст ба фоизи 8-9%. дар он ҷо ҳам ҳаст маълумот дар вобаста ба арзиши IT аутсорси бозори Тоҷикистон ки айни замон тақрибан $15-20 миллион арзиш шуда истодааст. ин маъно надорад ки дар ин шумора, дар ин маблағ кор карда истодан, яъне имконият ҳаст ки ба ҳамин маблағ ширкатҳои IT мон, яъне ки маркет кап имконият дорад. яъне ин масъалаи рушд додани технология, баланд ё вусат бахшидани малакаи дониши гӯем он ҷавононе ки айни замон дар ҳама академиё хонда истоданд, ин як гӯем методологияи комплексиро талаб мекунад. дар ин ҷо на фақат гӯем фонд ё вазорат ё бахши хусусӣ ин масъала танҳо ҳалли худро меёбад вақте ки ҳамаи ҷомеа гӯем аз ҷумла бо якҷоягӣ як бо марҳила тақсим кардан ки заминаи меъёрии ҳуқуқӣ ин яке аз пойгоҳ аст ки барои фароҳам овардани экосистема, шароити мусоид ҳам ба ширкатҳои хориҷӣ, ҳам ба миллӣ бисёр муҳим мебошад. вобаста андоз бениҳоят фактори яке аз фактори муваффақи барои рушд додани соҳаи инноватсия ва на фақат инноватсия, дар маҷмӯъ агар таҷрибаи ҷаҳониро гирем, дар он ҷо саҳми давлат бениҳоят калон бозӣ шудааст аз ҷониби аз ҷиҳати пешниҳод кардани имтиёзҳои гуногун, аз ҷумла андоз. ин як масъала. дуюм масъала, тасаввур кардем ки бениҳоят мутахассисои нағз дорем, дар бозори ҷаҳонӣ рақобат мекунанд. лекин мо бо проблема дигар дучор мешавем ки ин мӯътадилӣ, яъне resilience аз нуқтаи назари инфрасохтор. фарз кардем агар мо хизматрасонии худро дар хориҷа пешниҳод кунем ва гӯем он инфрасохтори коммуникатсионӣ, интернетӣ мӯътадил набошад,
ин ба сифат ва гӯем престижи ҳамун мутахассисони миллӣ таъсири бад мерасонад. Барои ҳамин на фақат ҷиҳати заминаи меъёрии ҳуқуқӣ ё сатҳи дониш ва инчунин қисмати устуворӣ мӯътадилии он гӯем шабакаи интернету ва дастрас будани он якум гӯем нақши асосиро бозӣ мекунад, бисёр муҳим мебошад. В данный момент очень отрадно понимать, что есть понимание в этой сфере, что есть продвижение, но все-таки у большинства молодых людей с детства уже заложено в голове, что я там постараюсь побыстрее закончить школу и поехать на заработки в другую страну. Вот одной из задач общества и также государства, при поддержке государства, является вот изменение вот этого мышления, этого менталитета в общем. Что касается вот возможностей есть. Я думаю, что на данный момент наша страна уже не страдает от нехватки электричества, например, да, мы даже на экспорт предоставляем. Ну, возможно, в некоторых районах есть такие проблемы, но это уже не такая большая проблема. Вот. И говоря о востребованности специалистов, которые нужны в IT, мы сейчас говорим не только про программистов, а еще и про людей, которые управленцы. То есть в IT-сфере не только программисты, не только там Android-разработчики или iOS-разработчики или веб-разработчики нужны, но также нужны люди, которые будут управлять вот этими разработчиками, то есть проект-менеджеры, дизайнеры. Очень важную роль, очень многие упускают то, что визуальная составляющая — это очень важно. То есть дизайн интерфейсов сейчас та профессия, которая развивается большими темпами. И вот, да, те системные администраторы сейчас не только в нашем регионе, но и на уровне мировом очень востребована и высокооплачиваемая профессия. И, конечно, радостно понимать, что есть такие компании, как Алиф, Ильмхуна, наша Академия Ливо, которые предоставляют возможность обучиться этим профессиям, но также важно понимать, что эти компании это делают, исходя из того, что нам нужно покрывать нужды своего рынка в первую очередь. Сейчас мы говорим про экспорт этих специалистов. Вот, когда у нас будет уровень специалистов чуть выше middle, мы все знаем, что middle — это на мировом уровне, это junior, да. То есть средний специалист, когда выходит на мировой уровень, это уже на мировом уровне он считается начальным специалистом. Вот. Думаю, что нужно двигаться вот в этом направлении, опять же, с малых лет работать с людьми и вкладывать им в голову, что работа есть, востребованность есть. Нужно правильно направить человека в эту сферу, в которой он будет развиваться, будь то дизайн, будь то разработка, будь то менеджмент. بسیار قضیه‌ای هست که بسیار پرابلم‌هایی هست که گفته شده وابسته به اکسپرت وابسته به سطح دانش وابسته به دیگر چیزا لیکن قید کردن مهم است که هر کاری که ما میکنیم همش یک قدم به قدم باید باشد هر یک همین چیزی گفته شده باید اتاپ داشته باشد وابسته به سطح دانش وابسته به تیار کردن وابسته به دانش در مجموع مبین جوانان این باید همون طلبات باید باشد و طلباتی که حاضر هست در کارخانه‌ها انگشتمار که هستند و خودشون که اکادمی در طرف خود کردگی هستند و برای خود تیار میکنند بله کمک میکنند به دیگر کارخانه‌ها انگشتمار 10 نفر 5 نفر به دیگر جا لیکن برای این کردن و برای اینکه طلبات پیدا شود ما باید یک زمینه که گفتیم شود بعد از وای باید ما میتونیم فکر کردن درباره سطح دانشی بچه‌ها بعد از ما فکر کردن میتونیم درباره صفتی برنامه‌ای که ما می‌نویسیم چرا که گفتن که جهانگیر هم 20 میلیون ارزش دادن لیکن از تجربه الف اگر من گویم همه برنامه‌ای که ما ساخته هستیم در درون الف ممکن همون برنامه‌ای که
мо дорем ба мо баромадан аз дигар давлатҳо аз швейтсария буданд барои харидорӣ намуданд ва ҳамон барномаҳое ҳастанд садҳо ҳазор доллар меистад ки мо то ҳол онро фурӯхтагӣ нестем ва яъне ин ҳамааш мешавад яъне дар бахши хусусӣ мо нишон дода истодаем ҳамин ширкатҳо ки ҳамин кор мешудани кор аст новобаста аз сарборӣ лекин агар мо ҳамин сарбории андозаро гирем чӣ қадар мо пеш меравем ва вобаста ба ҳамин ҳамаи гуфтаҳое ки дар ҳамин ҷо ҳаст дар ҳамон сатҳи қадамнокӣ яъне якум қадам мо бояд чӣ кор кунем дуюм қадам бояд чӣ кор кунем чун ҳамаи чизе ки мо гуфта истодаем яъне якбора яъне параллел накарда намешавад чунки ҳар як инҳо ҳамон тамаркуз як фокуси муайяни худро бояд дошта бошанд аз ин рӯ нафарони масъул бояд хуб дарк кунанд ки як план нақшае бояд бошад ки вобаста ба он бо бахшҳои хусусӣ бо ҷомеа бо нафароне ки дар ҳамин раванд вобастагӣ доранд сару кор бояд намоянд лекин ҳамин чизро мо бояд дарк кунем ки ин бисёр чизи муҳим аст ва чӣ хеле ки гуфтанд ҳар як ин ҳалли ин масъала марҳилаи худро талаб дорад ва барои инро тезтар ба роҳ мондан фикр мекунам ки ҳамин хеле гуфтушунидҳо на фақат гуфтушунидҳо ва аллакай гузаштан ба амалӣ кардан гӯем бахши хусусӣ фондҳои ҷамъиятӣ ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бисёртар ва тезтар ҳамин чизоро баррасӣ карда бо якдигар гуфтушунид карда якдигарро гӯш карда аллакай нақшаи гӯем татбиқи ҳамин ҳамаи гуфтаи моро аз ҷумла заминаи меъёрии ҳуқуқӣ қисмати маориф қисмати гӯем андоз ва вобаста набудан ба экспорти гӯем муҳоҷирони меҳнатӣ ва диверсификатсия кардани гӯем потенсиали мардуми монро чӣ қадар агар тезтар мо ба ҳамин чиз шурӯъ кунем ва бисёртар дар ин мавзӯъ гап занем ва амал кунем худо хоҳад ҳамаш мешавад худи ҳозир чие ки мо дорем чӣ хеле ки гуфтам вобаста ба давлатҳои ҳамсоя хеле хафо ҳастем ва чун ва ё онҳо пешрафта истоданд хеле як ба фоизнокӣ агар муқоиса кунем хеле хафо ҳастем баъд аз оне ки меъёрҳои ҳуқуқӣ андоз ва дигар заминаҳое ки гуфтем агар мо қабул кунем ман фикр мекунам дар ҷавононе ки ҳаст ва озодона метавонанд рақобат кунанд ва озодона метавонанд як корхонаи худро ташкил диҳанд агар ҳозир агар фарз кардем 3-4 корхона карда истода бошад дар як сол 5 барнома фарз кардем 100 корхона бошад дар як сол мумкин там 50-60 барнома мешавад ки моро ҳоло ҳам яъне зудтар ба экспорти барномаҳое ки дорем мебарорад ва барои ин кардан муқоиса кардан дар кор давлатҳои ҳамсоя ки дар тӯли мисол ӯзбекистон агар гирем аз соли 2018 ҳамин корро шурӯъ кард то соли 2028 ҳамин афзалиятро дод ва дар муддати 4 соле ки аллакай ҳаст зиёда аз 1000 агар хато накунам корхонаҳое ҳастанд ки шомили шудагӣ ҳастанд ва барномаҳое ки менависанд барои цифровизатсия рақамкунии давлат на танҳо барои ин балки барои дигар давлатҳо аллакай сармоягузорӣ шудагӣ ҳаст ба ӯзбекистон ва барои онҳо барномаҳо тайёр мекунанд ва ман низ боварӣ дорам ки тоҷикистон бисёр як чӣ мегӯям ресурс дорад ки захираҳои зеҳнӣ дорад ки метавонем мо аз ҳамчун мигрант равон кардан ба Россия ба Тоҷикистон оварда он зеҳнҳоро истифода бурда барои давлатҳои дигар кардан ин ба мо чӣ медиҳад ду чиз якум ба даст вақте шаҳрвандони мо кор мекунанд маблағи кам мегиранд ва чие ки онҳо зеҳнӣ кор карда метавонанд 10 баробар камаш ба зиёдтар кор карда метавонанд дуюм як мисоли оддӣ меорам баъд ҳамин ҷанбаст мекунам дар худи алиф нафароне ҳастанд ки дар Россия мигрант буданд ҳозир барномасози сатҳи баланд ҳастанд ки яке аз агар шумо доред онлайн кашалок алифмоби нависагӣ ҳастанд ва яке аз пешқадамтарин мутахассисҳо ҳастанд дуюм нафаре ки мисол ҳаст аз курьери саркардагӣ ҳастанд ва баъдан бар мутахассиси барномасозӣ сар кардан дар мобайни як сол он кас ба мидл шуданд ва имрӯз яке аз барномаҳое ки дар Тоҷикистон истифода мебаранд ва медонед алиф як миллион агар гӯем хато намекунем мизоҷ дорад ба онҳо хизматрасонӣ карда истодааст ва ин аз чӣ шаҳодат медиҳад ки ин корҳо ҳамаш мештанӣ аст ва танҳо дар асоси заминаҳое ки мо ҳамакарда дар ҳаминҷо гуфтем ташаккури зиёд ман мехостам қайд кунам ҳозир бисёр ҳозирони гиромӣ ҳаминҷода қайд кардан таҷрибаи ӯзбекистонро не ки як масъала аст ки мо бояд байнобайт гирем
ҳозир Ӯзбекистон чанд лоиҳа омода карда барои омода намуда барномасонҳои ҷумла 1 миллион барномасони ӯзбек, 2 миллион донишҷӯёне ки ӯзбек тайёр мешавад ва ғайра. Лекин чанд сол пас ҳамин бозор аллакай пур мешавад ва ин барномасозон наметавонанд ба ния дигар рақобат карда. Ва ин барномасозе ки тайёр мешаванд, онҳо экспорт мекунанд ва дигар давлатҳо. Мо бояд ҳаминам байнобат гирем ки ҳамин ҳамчун пузир лопту нашавад. Чунки бисёр роз ами IT гуфтаесан оянда ба ин метавонад ва зарари худшам расун. Барои чӣ? Барои он ки давлат на танҳо IT-шин, давлат омӯзгор дар кор, духтур дар кор, менеҷер дар кор, муаллим дар кор ва одамое ки дар соҳаи академияи илмҳо кор мекунанд, фаъолият мекунанд ва сиёсатмадор дар кор. Агар мо фақат аксент IT бакунем, ин нодуруст аст. Мо бояд ҳамаҷиҳата фикр кунем ва як нақшат омода кардан дар кор ки чин хелик мегӯянд life cycle, жизненный цикл. Якум ин чи аст ба фикри ман? Якум мо бояд таҳлил кунем ки агар мо ҳамин ҷо ба бисёр имтиёзем, аксент кунем чӣ меборад. Дуюм заминаи меъёрии ҳуқуқӣ, сеюм ин инфраструктур, чорум ин шароит фароҳам овардан ва панҷум ин мониторинги бемайлон. Яъне ки мо бояд ҳама вақт мониторинг кунем ки кадом аз амин этапҳо аз ҳамон нақшҳои мо берун баромада истод ва мо ҳамаҷиҳата фикр карда ин этапа камтар имтиёзон пас кунем ки дигар мутахассис барояд. Агар мо фақат IT-шин тайёр кунем, оянда ба як IT-шин намешавад намасоз карда, ки духтур рафта. Ҳамин ҷиҳатҳояшам фикр кардан дар кор ки ҳозир Ӯзбекистон ма боварӣ дорам ки мумкин чанд сол пас унҷо да аллакай уже IT-шин пур мешавад, онҳо мераванд. Ва ҳам аз шумори аҳолӣ ҳам бигирем, аҳолии онҳо ба маротиб зиёдтар аст. Агар аз 30 миллион, лекин унҷо да уже мумкин 5 миллион барномасоз тайёр мешавад. Ҳамаи ширкатҳо наметавонанд 3 миллиона таъмин кунанд. Ин беҳад рынки чӣ мешавад. Ин ҷиҳатам фикр кардан лозим. Свое мнение скажу. Сначала комментарий. На самом деле IT и барномасоз, вот то, о чем мы говорим, это может быть всего лишь инструментом для того же развития медицины, для того же развития экономики, финансов и так далее. Алиф это показал, потому что айтишники, они развивают банковскую сферу. То есть айтишник, нельзя сказать, что он будет сидеть в барнума, только игры делать. То есть он будет делать все направления, он будет увеличивать это направление. Вот. А с точки зрения, сколько времени на самом деле нужно, я бы, наверное, сказал, что критическую массу, если правильно вот эти вот все шаги сейчас мы начнем уже делать, вот с точки зрения льготы, образования и так далее, то критическую массу каких-то готовых специалистов мы можем получить в течение 5 лет. А если говорить уже о том, чтобы поменять мышление народа, мне кажется, на это нужно больше времени. Это вот я не зря про Израиль сказал, что они 20-30 лет назад это начали, и сейчас они пожимают эти плоды. То есть у нас может быть это 10 лет, 15 лет, это все зависит от программы, которые мы будем нести, и агитации именно, как это будет доноситься до народа. Поэтому это от 5, грубо говоря, до 15-20 лет нам нужно для того, чтобы трансформировать полностью экономику и уже выйти в IT-экспорт. Ташаккур. Ба фикрам ягон формула муайяни универсалӣ нест ки муайян кунад чанд вақт лозим аст. Ба фикрам дар худи ин саволро худи ҷомеа ҷавоб дода метавонад ва суръати тараққӣ ёфтани ин соҳа ба фикрам аз дуруст таҳия намудани он нақшаве ки мо имрӯз гап задем ва дуруст татбиқ ва назорати он мебошад. Хуб, бинандаи азиз, умедворам ки як суҳбати бисёр ҷолиб буд дар мавриди IT паркҳо, дар мавриди технологияи нав, дар мавриди хуб мо қариб дар ҳама мавзӯъ суҳбат кардем ва фикр мекунем ки андешҳои бисёр ҷолиб ҳам инҷо садо доданд ва баъзе андешҳое ки сари он албатта мешавад ки бо барномаи алоҳида таҳия кард. Вохиран баъзе андешҳои шумо бисёр муҳим буданд ки фикр мекунам бо чанд дақиқаи як ток-шоу намешавад дар бораи он суҳбат кард. Вале ба ҳар сурат замина гузошта шудааст, вале ба ҳар сурат самтҳо муайян карда шуданд ва ман умедвор ҳастам ки натиҷаи ин гуфтугӯҳо, натиҷаи кору талошҳои вазорату корхонаҳо ва идораҳо, натиҷаи корҳои соҳибкорони инфиродӣ, хуб яъне сектори хусусӣ, натиҷаи корҳои фондҳо ва академияҳое ки имрӯз фаъол ҳастанд, натиҷаи кори муассисаҳои илми тадқиқотӣ ки барои тайёр кардани мутахассисон омода ҳастанд, ҳатман нек хоҳад буд, хуб хоҳад буд ва ин албатта меваи ширин ба бор меорад. Ва дур нест ки Тоҷикистон низ яке аз кишварҳои воқеан ҳам содиркунандаи IT хизматрасониҳо, яке аз кишварҳое ки метавонанд ширкатҳои бузурга бо ҳамин гуна мутахассисони сатҳи баланд таъмин кунанд, табдил биёбад. Ба ҳар сурат он рӯзро интизор мешавем. То суҳбати дигар, комёбу муваффақ бошед.